салом алейкум бародаро. Инҳаи ҷои запчаст ва мошин равон кардан аз худи Германия то Тоҷикистон ё Россияра прямо эфир кардем. аз сабаби одам кам дуромад. И канали навай бисёриён намедонаша ба видео кардагӣ мондагӣ будам. эҷа масалан запчасти мошин ё мошин аз худи Германия то Тоҷикистон метонен номерошон мондагиам ва мемонам. метонен қатишон занг занен маслиҳат канен қатишон. баъд кадмеда масалан мотор ё ҳамин қисмҳои мошин бо одам мебоша ки бисёр бигира бо хубтаре намиҷа 21 мошина уже мотор ҳама чизша гирифтагиян. дар крило фароша масалан ҳамаи қисмоша гирифтагиян намиҷа мондагиян. вагон ки пур кишид прямои Тоҷикистон равон мекунанд. шумо ҳам метавонед агар хоҳишмандон ё мошин ё запчасти мошин дар кортон боша метавонед қатишон гап занен. айҷа масалан хачибег астра хачибег астраҷи дигар намуди мошинҳоро ҳамҷа меёран запчаст мекунанд равон мекунанд. ҳозир бо мошинҳоро нишон медиҳем. масалан ҳамтари запчастҳоро ҳамин хелҳуй мекунанд. инҷа клёнка печ мекунанд ки ягон харошдагӣ нашаванд ҳамо капот ё бампер ё крило то аксай масалан инҷа ҳамаша збор мегиранд. радио падио рул ина мошина ина михе мекунанд. ина ҳама чизш гирифтагӣ лабаҳои пешоли мегиранд. инҷа мошин дигаша диска кадме мошин бизнесменҳои тоҷик бисёри вақт дискаи мошин мекунанд. ҷа метавонанд инҷа биёранд қатишон маслиҳат кунанд. метавонанд ҳамё масалан баъзе қисмҳои мошин дар коршон боша метавонанд бигиранд ва заказ кунанд Тоҷикистон равон кунанд. ин хубтара мошино вале ҳуй накардан запчаст накардан. ин мошини калонам фурӯхтанишанд. кадме хоҳишманд боша номерошам мемонам. метавонед қатишон гап занен. яксола номер дора яксола кардагиян бе ягон проблема бе ягон пардохти пул метавонен як сол ҳамин мошина дар худи Германия ҳай кунен бигарден. барои ҳозир як мошини хеле бояда калонтарша заказ кардагиян ира мефурӯшанд. ҳамин 5 мошине ки нормали ҳаста мебара. ҳамин номуш ман и номери литовский дора. ҷида ягон проблематон намешавад мошин қатӣ. инаишам спринтер короче ишани мехоҳам бифурӯшанша. ирам ҳамаи документошон документ ягон чӣ проблема надора. инаи дар заказ кардагиян пешакшам алиш мекунанд капотша. ولی ویدیو کردگیم هرچه ویدیو کردگیم مپرتیم
номер мемонем. Метонен қатшон занг занен маслиҳат кунен я нархи тенҷ кунен. خیلی نمیقه ما کردیم خیلی باقی در امان خدا باشه.